баъзеётон танқид кардем ки дар Қуръон чизе ки дар Библия ҳастай нестай, ё ки дар Библия чизе ки ҳастай дар Қуръон нестай. Агар шумо Исо пайғамбарморо қабул накунед, хай кори шумояй. Чӣ хеле мусулмон мешунаганд. Мадина ба сай вақт беторат мегем. Шояд ки беторат боша, гап нест ама кад шумо розием. Не ки ҳамун инсон боварӣ дорам ки ая хеле шумо да як рӯзда зиёдтар, яъне 4 бор овозӣ мекунад чем як хеле шумо. Мегем ки Қуръона гирифт дар замин партофт. Мардум, бародаро, шумо чива тӯҳмат мекунед? Шумо дидем ки гирак Қуръона партофта боша. Гирифтак ҳо дар камера дар замин омадагиай. Ты читаешь Библию, а я Коран. Не ки, яъне поён омадаги. Мумкин ки ва ягон стул дамонд, ё ки ягон стол дамондак, ё ки ягон хеле чӣ мегам, ҳозир хеле фаҳмонда шутоби ҳаматон мара туғри фаҳмед. Ҳамин почашна хеле чорзона мекунӣ, мешинӣ ку, мумкин ҳамунҷаш дамондак. Яъне ки вақте масҷид медори, ё ки Қуръон мехонӣ, мехонӣ, дар почаат мемонӣ ку. Ман ҳамира гуфтанем, ӯ хеле не ки ман тарафи ӯра гирифта, ё ки зидди ислом. Камтарак вақте ман ҳамира гап зазам, камтарак сартона кор фармонед, илтимос аз шумо. Бародарон, ҳозир ман дар пеши ягон зоти инсоният отчитываться, ё ки бахшиш пристая ният надорам. Агар ки дар берунам любой кас маро бина, чизе ки ҳозир гуфтам, ана мера павтор мекунам, як бори дига мегӯм. Дар ҳамун видеои охирон 600-700 та фақат комментарияи ҷазир омадагиай, 5-6 та хуб омадагиай, чанд та дизлайк омадагиай ва 100 чанд та лайк омадагиай. Гап нестай кори шумояй. Не ки мада ҳамиш басай ки 100 чанд та ҳамон одамое ки маро фаҳмиданд, гапҳои маро дуруст